ҳафтаи гузашта содиршавии ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатиро милитсияи ноҳияи Ҷаббор Расулов ба қайд гирифта бо изи гарм ошкор намуд. шаҳрванд Хуршед Маҳмудови 20 сола сокини ҷамоати деҳоти ҳамин ноҳия дар пайи хусумати шахсӣ бо истифода аз корд ба ҳамдиҳаи худ ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ расонид. ҳаракати хавфноку қасдона сабаб шуд ки милитсия гумонбари ҷиноятро аз ҷамъият дур ва ба ҳабс гирад. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Ҷаббор Расулов нисбати шаҳрванд Маҳмудов Хуршед Уткирҷонович соли таваллудаш 2001 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти деҳмои ноҳия барои содир намудани ҷинояти қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. гумонбар шуда ҳамдиҳаи худ Азизхоҷа Урмонови 32 соларо бо истифода аз корди кисагӣ зада ҷароҳати ҷисмонӣ мерасонад. ҷинояти дараҷаи вазнин санаи 10 январ тахминан соати 24:30 дар ҳудуди деҳаи гулистони ҷамоати деҳоти деҳмой содир шуда баъди ба қисми навбатдории шӯъбаи милитсия ворид шудани ахборот бо изи гарм ошкор гардид. нисбати Азизхоҷа қасд доштам. аз ҳамин сабаб шабона ӯро даъват ва ҳангоми гуфтугузор ҷаҳлам омада бо корд 2 маротиба задам. ҷароҳати ҷисмонӣ бо истифода аз кор ба қисмати шиками ҷабрида расонида шудааст. то содиршавии ҷиноят байни иштирокчиёни ҳодиса ному рӯсоӣ ҷой дошта, рӯзи ҳодиса гумонбаршуда Хуршед Маҳмудов ҷабрида Урмоновро барои гуфтугузор аз хонааш даъват ва ба ҳудуди заминҳои саҳроӣ маконе аз чашми мардум дур оварда бо корд зада захмӣ намудааст. ҳаракати ҷиноятӣ аз хусумати шахсӣ сарчашма гирифта, тавре гумонбаршуда нишондод медиҳад бо мақсади тарсонидани ҷабрида ба чунин кирдори хавфнок иқдом кардааст. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 110 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда гумонбаршуда Маҳмудов дар ҳабси пешакӣ қарор дорад.